анамин расм бароям азиз аст, барои ҳамин дар ҳамин ҷо аст. ин аз намоишномаи Темурмалики драматургу нависандаи забардасти тоҷик устод Сотим Улуғзода мебошад. рӯҳашон аз мо шод бошад. Ва дар ин намоишнома устод Ислом Саломов ба ман якбора ду нақш доданд. Инро дебют мегӯянд. гӯё ки аввалин нақше ки ман дар саҳна бозидам ва ман рости гап ҳайрон шудам, ки барои мани донишҷӯе ки нав тамом карда омадам ҳамин қадар театр ҳунарманд дорад, барои чи якбора ба ман ду нақш доданд. ин ду нақше ки контрастӣ мегӯянд. тамоман хислату ваяш тамоман дигара. ман яке сарбори тайнал сарбози Чингизхон ва дигаре қосиди Темурмалик бо номи Малик Арслон буд. ва баъд ман фаҳмидам ки устод маро имтиҳон карданд, маро омӯхтанд ки ман ба чӣ қодир ҳастам. аввалин нақша ман ҳамин мебошад дар театр.